Ободе? Авлодӣ. Ҳа, авлодӣ. Чанд шид акаки? Шашли. Э, ой чумак дора апа? Як соат истода, як кофе шоиш надодем. Бале, бале. Меҳмон омада. Ака дӯсту меган Ака бахшиш нафаҳмид. Мошин ҷа дора. Пиёзаш ака ҳам хел пиёз монди, а? Ройҷа? Биё, биё, ҳеҷ гап надорад. Нурободӣ. Раҳмат, брат. Дар паноҳи Худо. Майли, акаҷон, назмонем. Саломат бошем, бародар. Ош, ош, ош сабой. Ош чанд сум дай тага? Ош момети. Я ош мути, сабой бигем брам. Яки мерам мошин даем азрат. Азрат мошин даем. Шаросмай мебарам қатим. Куҷо мебарӣ? Хона Душанбе. Чия чӣ мекунӣ? Ман намедонам дар куҷо, дар ягон чӣ надорӣ? Я пурсу. Ягон ягон чи ҷога биёр рафта биёрам. Ай куҷо биёрам? Я ту бугу ма биёрам. Ҳамҷо намегам. Ҳамҷо пакет биёр, пакет. Пакет чи ай? Ҳамҷо би аднара зин ҳама сар.